ширкати дорувори софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё зиёд кардани риш ё нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё кам кардани вазни худ ба шумо кӯмак мекунад. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳо дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. Мо имрӯз як каме суҳбат мегзаронем дар мавриди кушодашавии парвозҳо аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон. Мо якчанд рӯз пеш як навори пешкаши ҳамаи шумо гардонидем ва дар он навор қайд кардем ки аз 1 сентябр парвозҳои доимӣ кушода мешавад ва чандин тамошобинон фикрҳои худшона дар комментарияҳо навистанд ва қайд карданд ки шояд парвозҳо аз соли нав оғоз шаванд ё ки аз соли дигар. Лекин дар иҷа 80-90% боварӣ ҳаст ки парвозҳо бояд аз 1 сентябр кушода шавад, чунки мо ҳамон ахбороте ки ба шумо расонидем вай ахборот аз шабакаҳои Федератсияи Россия худаш буд. Ҳар чизеро ки ҳукумати Федератсияи Россия худаш эълон мекунад, пешкаш мегардонад ва мо ҳамон чиза тарҷумаи тоҷикӣ кардему ба шумо фаҳмонидем. Ва ҳозир мо ба шумо сода карда мефаҳмонем ҳамин 80-90% ки мо гуфтем боварӣ ҳаст кушода мешавад барои чие. Федератсияи Россия худаш рӯзи 12 август эълон кард ки ваксина бар зидди ҳамин беморӣ аллакай аз ташхис гузаронида шуд ва аз чандин одамҳо аллакай истифода бурдану ҳамин ваксинара санҷиданд ки бар зидди ҳамин беморӣ фоиданок буда. Яъне ки аз ташхис аллакай ваксинашон гузашта шуд ва аллакай тайёра ки бар зидди ҳамин беморӣ ҳамун ваксинара тайёр кунад. Яке аз сабабҳои кушода кардани парвозҳош ҳамин яй бародарои азиз ки аллакай агар ҳар шахсе ки ба ҳамин беморӣ мубтало бошаву вориди Федератсияи Россия бигарда, дар ин ҳолат Федератсияи Россия аллакай бар зидди вируси ҳамон шахсият ваксина дорад. Ва дуюмин ҳолат ие ки мо қайд кардем бо 30 давлат парвозҳои худша оғоз мекунад. Барои чӣ бо 30 давлат? Федератсияи Россия худаш эълон карда буд ки бо 30 давлат мақсад парвозҳои худша бояд аз 1 сентябр оғоз кунад ва дар ин 30 давлат Ҷумҳурии Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон ва Қазоқистон, Туркменистон низ дохил ҳастанд. Дар ҳолати парвозҳоша гуфта буд оғоз мекунад ки агар аз сари 100,000 аҳолӣ 40 нафар аҳолиш ба ҳамин беморӣ гирифтор бошанд ва ин чиз мутобиқат мекунад ба Ҷумҳурии Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон ва Туркменистон. Ҳамин чиз ки мутобиқат мекунад ба ҳамин хотир дар рӯйхати 30 давлаташ Ҷумҳурии Тоҷикистон низ дохил шудагия. Яке аз сабабҳош мо ба шумо гуфтем ки якумин сабаби парвозоша кушода карданаш ваксина доштанашай ва дуюминаш ҳамияе ки давлатҳое ки аллакай афзоиши ҳамин беморӣ кам шудагия ба ҳамон давлатҳо вай бояд парвозҳои худша оғоз кунад. Ба ҳамин хотир бародарони азиз умедворем ки Худованд розӣ бошад то ӯ рӯза бо агар афзоиши касал зиёд нашавад, иншааллоҳ ки Россия парвозҳои худша оғоз мекунад махсусан ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳар нафаре ки тӯли чандин моҳҳо интизории бозгашт ба ватан доштанд, Худованд розӣ бошад соғ ва саломат ба ватан бармегарданд. Ин як каме суҳбат дар доираи ҳамин кушода кардани парвозҳои Россия буд ки чандин нафаро қайд карданд барои чӣ 1 сентябр ва барои чӣ 30 давлат. Мо ба шумо гуфтем ки яке аз сабабҳош ваксина доштани Россия ва дуюмин сабабаш ҳамияе барои чӣ 30 давлат дар парвозоша кушода кардан ҳамияе ки 30 давлат афзоиши беморӣ кам шудагӣ бошад ба ҳамон давлатҳо парвозҳои худша шурӯъ мекунад ва ба хости Худованд ҳамин касал дар рӯи дунё омад ва ба хости Худованд боз ҳамин касал несту нобуд мегардад. Дар канали Юристи Ҷ обуна шудана фаромӯш намекунем. Хабарҳои нав ба нави мора интизор мешем. Ягон саволи дигар боша метавонед дар Инстаграм саволҳои худтона равон кунед.